табибон бо ҷарроҳӣ аз бадани кӯдаки 9 моҳа якбора 6 сӯзанро берун оварданд ва 4 сӯзани дигар боқӣ мондааст. бо сабаби ки он ки ҳаҷми ҷарроҳӣ яке якбора дар ҳаҷми калон гузарондан ғайриимкон буд, барои дар айни ҳол сӯзанҳое ки дар дохили косахонаи сар ва дар дохили шикам буд онҳоро нарасидем. Ман чунин хулоса омадем ки ҳамин баъдан оянда мебинем агар аҳволи кӯдак беҳтар шавад мумкин дар марҳилаи дуюм ҷарроҳӣ гузаронда шавад. пизишкони шӯъбаи кӯдаконаи ҷарроҳии асаб дар беморхонаи маъруф ба қарияи боло рӯзи 28 июн дар пайи муроҷиати волидони Мударрис Каримови 9 моҳа сокинони деҳаи Конститутсияи ноҳияи рӯдакӣ дар бадани ӯ 10 сӯзанпораро ошкор карданд. ҷарроҳон мегӯянд ин сӯзанҳо ба эҳтимоли зиёд 3 моҳ қабл дар ҷисми кӯдак ҷой шуданд. агар кӯдак сӯзанҳо фурӯ мебурд, ин дар роҳи ҳозима мебуд, ин таги пӯсти дигар узводи намайнаи сар намешуд. ин аберун бо намуди сӯзан задан даровардагианд. Ки даровардаи кай даровардаи номаълум. Мударрис Каримов фарзанди дуввуми хонавода аст. падари кӯдак муҳоҷир аст ва модараш мегӯяд намедонад сӯзанҳо дар бадани фарзандаш чӣ гуна пайдо шудаанд. аввалин сӯзанро моҳи гузашта дар даҳони кӯдак диданду худашон гирифтанд. Очаш рӯза буд, ҳам мом рӯза гирифта будем ки аяҷон гуфт инда авқот битам ба ма мехарем бозу кана бозу кадеса до гуфта буромад келана ва келин майдакам ки бия ки чия биёр хошчина гаса канам чия пинста биёр ки то пинста биёр дасти келиним дадодим майдакишта келиним ам ки даст ката гири сӯзанак чӣ надора нӯк надора суниш ҳаста хаднок дора рафта бозу кардеса ягон чӣ кардаги нестем мо намедонем худамам намедонем чӣ кор кунем. вуҷуди 10 сӯзан дар бадани як тифли кӯчак дар тоҷикистон бесобиқа аст. табибон мегӯянд Мударрис дард намекашидааст ки беқарорӣ ва гирья намекард ва бояд маълум шавад ки чӣ гуна сӯзанҳо зери пӯсти тифл рафтанд. яъне дар бадани кӯдак якчандта ҷисмҳои бегона сӯзанҳо мебошад ки механизми мисол ворид гаштани он аз тарафи ки шудааст чӣ хел шудааст айни ҳол мо номаълум аст. ду донаш сӯзанҳои дарздӯзӣ буд, ду донаш сӯзанҳои хеле нофаҳмо буд, сӯзанҳои чӣ буданаш, ду донаш сӯзанпора буд, шикастагӣ буданд сӯзанпораҳо. ин сӯзанҳо ё нав нестанд аз рӯзи он ки дар танаи ин коррозияи металл мушоҳида намудем. албатта сӯзанҳое ки дар вақти тӯлонӣ мумкин дар бадани кӯдак будааст ки коррозияи металл сар шудааст. волидони ин тифл талош надоранд маълум кунанд чаро ба кӯдакашон чунин иттифоқе афтодааст. пизишкон ҳам мегӯянд кори онҳо муолиҷаи кӯдак аст ва тафтиши ҳодиса кори додситонист.